ҳозир мо мефаҳмонем ба шумо ки байни киҳо никоҳ кардан маъна байни хешовандони наздик қонуни ҷумҳурии тоҷикистон никоҳи хештабориро манъ кардагист. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали юристи ҷей муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мо имрӯз як мавзӯъеро интихоб кардем ки дар ин мавзӯъ бисёр савол метиҳанд тамошобино. мавзӯъ дар бораи пурратар агар бифаҳмонем кодекси оила. дар ин мавзӯи мо дохил мешавад шарт ва тартиби бастани акди никоҳ ва ҳолатҳое ки монеаи акди никоҳ бастан мегарданд ва аз муоинаи тиббӣ чӣ тавр гузаштани никоҳшавандагон ва моликияти муштараки зану шавҳар, аҳдномаи никоҳ ва баъд боз бекор кардани акди никоҳ ва ситонидани алимент, умуман дар бораи кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне зану шавҳар ва фарзанд. ҳозир мо да шумо ҳамаи ҳамира мефаҳмонем, чунки ба мо саволҳо бисёр пешниҳод мешавад дар мавриди бекор кардани акди никоҳ, ё ки баъд аз ҷудо шидани зану мард фарзанд ба кӣ мемона, ё ин ки ба писар ба фарзанд чанд сомон алимент супорида мешавад, ё ки алимент супоридан ҳатмӣ ҳаст ё ин ки не. ҳамаи ҳамира ба мо савол додагиянд. ба ҳамин хотир имрӯз мо ҳамин мавзӯъро интихоб кардем ки танҳо дар доираи кодекси оила суҳбат кунем ва яку якбора ба ҳамаи саволҳои ҳамун нафарон ҷавоб гардонем. якум сар мекунем дар бораи бастани акди никоҳ. дар кодекси оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон боби 3 моддаи 10 омадагӣ дар бораи бастани акди никоҳ. акди никоҳ дар мақомоти давлатӣ сабти аснодии ҳолати шаҳрвандӣ баста мешавад. ҳуқуқу уҳдадориҳои зану шавҳар аз лаҳзаи дар мақомоти сабти аснодии ҳолати шаҳрвандӣ ба қайди давлатӣ гирифтани акди никоҳ ба миён меояд. яъне ки баъди бастани акди никоҳ ҳуқуқ байни зану шавҳар ба миён меояд ва то ҳолати бастани акди никоҳ байни ду нафар ягон чорабиние дида намешавад. яъне чӣ молу мулке ки доранд то бастани акди никоҳа молу мулки аҳдномаи никоҳ бигем ба ҳисоб намераванд ва баъд аз бастани акди никоҳ ҳуқуқҳои зану шавҳар ва моликияте ки ба даст меоранд, моликияте ки баъдаи никоҳ ҷамъ мекунанд, мақсад ягон ҷо кору фаъолият мекунанд, чӣ молу мулке ки баъдаи никоҳ ба даст меоранд, аллакай вай дохил мешава дар аҳдномаи никоҳ. аҳдномаи никоҳ ҳуҷҷатеро мегӯянд ки дар ҳолати бастани акди никоҳ анамин ҳуҷҷати аҳдномаи никоҳ ҳам бояд баста шавад, чун дар ҳолатҳои зерин агар зану мард аз якдигар ҷудо шаванд, анамин молу мулке ки баъд аз акди никоҳа бастан ба даст овардагиянд ба воситаи ҳуҷҷати аҳдномаи никоҳ баъд аз ҷудо шудани зану шавҳар баробар тақсим карда мешаванд. яъне ҳуҷҷати аҳдномаи никоҳ ҳуҷҷати лозима барои зану шавҳар аст. аввалан ки худованд ҳеҷ кас ҷудо нашававу зиндагиш вайрон нашавад ва баъдан ҳолатҳое мешавад ки зану шавҳар ҷудо мешаванд, даъвои молу мулк мекунанд, ба ҳамин воситаи ҳуҷҷати аҳдномаи никоҳ молу мулкшон баробар тақсим карда мешавад. молу мулке ки баъд аз тӯй ба даст овардагиянд ва ӯ молу мулкеро ки пеш аз тӯй ба даст овардагиянд яке аз тарафҳо ва ягон дахолат надорад ва тақсимот карда намешавад. бо дар кодекси оила дар инҷа қайд кардан мумкин аст ҳолатҳое ки монеаи бастани акди никоҳ мешаванд. яъне дар моддаи 14 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ ҳолатҳое ки монеаи акди никоҳ мегарданд. акди никоҳ байни шахсони зерин маън аст. ҳозир мо мефаҳмонем ба шумо ки байни киҳо никоҳ кардан маъна байни шахсоне ки яке аз онҳо дар никоҳи дигар ба қайд гирифта шуда қарор дошта бошад. яъне ки дар инҷа ҳам зан ба назар овардагиянд ва ҳам марда дузанагӣ мегӯем. ҳозир дар анамин моддаи 14 дар ҳамин маврид фаҳмондагиянд ки агар яке аз онҳо дар никоҳи яке аз дигар шахсиятҳо қарор дошта бошанд, акди никоҳ кардан дубора қатъиян маън аст. ва боз дар инҷа омадагӣ байни киҳо маънае байни хешовандони наздик, падар ё модар бо фарзанд, бобо ё бибӣ бо набераи худ, байни бародарону хоҳарони айнӣ ва угаӣ ки аз як падар ё аз як модаранд, байни фарзандхондагон ва фарзандхоншудагон,
байни шахсоне ки суд яке аз онҳоро бо сабаби бемории рӯҳӣ ё сустақлияш ғайри қобили амал эътироф намудааст. байни шахсоне ки суд яке аз онҳоро бо сабаби сӯистифодаи нӯшокиҳои спиртӣ ё маводи нашъадор дорои қобилияти маҳдуди амал эътироф намудааст. яъне ки боз дар иҷа саволҳо ба мо пешкаш мегардонанд ки никоҳ байни духтари хола, духтари тағоӣ ё ки байни хешованд умуман никоҳ кардан мумкин ҳаст ё ки не. дар моддаи 14 кодекси оила ҳамин чиз омадагие ки байни хешовандон никоҳ кардан маънай. иҷада сабабша гуфтагӣ нестанд, леки сабаби маън будани анаҳамӣ дар кодекси оила аз назари ҳомиёни ҳуқуқ ҳамияе ки мақсад бисёр чизора мисол овардагиянд. як мисоли оддиша ба шумо озима меёрам. духтари хола бо бачаи хола хонадор мешаванд ва ё хеши таборанд ва дар зиндагӣ ҳар як зиндагӣ пастию баландӣ дорад. ягон мушкилотҳои сар мезанад ки байни анаҳамин модарошон нофаҳмӣ мешававу ҷангу ҷанҷол ба миён меояд. яъне ки бачаи хола бо духтари хола ҷидо мешаванд, байни апаву хоҳар аллакай қаҳригӣ рафтуомад қатъ мешавад. яке аз сабабҳош анаҳамияе ки никоҳи хештабориро манъ кардагиянд. яъне бо сабаби анамун ду ҷуфт метавонад ки хеши таборишон канда шавад, рафтуомадшон канда шавад. ва иҷа мо ҳар чизе ки гуфтем аз назари қонуни давлат сухан гуфтем, яъне қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон никоҳи хешу табориро манъ кардагӣ. ва аз назари ислом ози баъзе нафаро дар иҷа менависанд ки ин чиз мумкина, ягон монеа нестай. албатта ки морам ин фикра қабул дорем ва қабул мекунем ки аз назари ислом иҷозат ҳастаю ягон ҷои монеагӣ надорад. ва боз дар иҷа омадагӣ байни анаму никоҳшавандагон, байни шахсоне ки бояд никоҳ кунанд. анаму ду тараф бояд ҳатман аз муоинаи тиббӣ бигзарад. пеш аз закс кардан бояд аввал аз духтур бигзарану баъдан закс кунанд. баъд як чизи дигаре қайд кардан мумкин бо дар моддаи 34 кодекси оила омадагӣ дар бораи моликияти муштараки зану шавҳар. ҳозир мо дар бораи моликияти муштараки зану шавҳар ба шумо мефаҳмонем. молу мулке ки зану шавҳар дар давраи занушӯӣ ҷамъ кардан моликияти муштараки зану шавҳар ба ҳисоб меравад. яъне ки дар давраи никоҳ доштаншон, дар давраи занушу буданшон ҳар чизе ки молу мулк ҷамъ мекунанд вай моликияти муштараки зану шавҳар ба ҳисоб меравад. ва як чиза мо қайд кардем, аҳдномаи никоҳ. анамин аҳдномаи никоҳ ба ҳамин хотирае ки моликияти муштараки зану шавҳар баъдан баъд аз ҷудоӣ баробар тақсим карда шавад дар ҳолати даъвои яке аз тарафҳо. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург қарор доранд, ба онҳо духтури сутунмуҳра лозим бошад. ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. табобат бо ҳама намуди гиёҳҳои шифобахш гузаронида мешавад. доктор Анвар, табобати сутунмуҳра ва буғунҳо. боз дар иҷа қайд мекунем, мегзарем ба қисми баъд аз ҷудо шудан. яъне ки кодекси оилада мо гуфтем ҳар чизе ки дохил мешава мо ба шумо сода карда мефаҳмонем. ҳар чизе ки дар кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешава ё ба ҳамин кодекс алоқамандӣ дорад. ҳастаи ҳолатҳое ки зану шавҳар аз якдигариш ҷудо мешаванд, яъне ба мақсаде меоянд ки бояд ҷудо шаванд, акти никоҳшона бекор кунанд. дар ҳолати ҷудо шудани зану шавҳарро боис меояд ки аввалан ба суд муроҷиат кунанд барои бекор кардани акти никоҳ. вақте ки ба суд муроҷиат мекунанд, суд дар ҳол қарор намебарорад ки акти никоҳ бекор карда шавад. аввалан муҳлати оштишавӣ ба ҳар ду тарафҳо дода мешавад, яъне ки аз 3 моҳ то 6 моҳ дар қонун дар кодекси оила барои оштӣ кунондани зани шавҳар муҳлати оштикунонӣ қонун пешбинӣ кардагие ки яке аз тарафҳо мабодо агар аз фикраш бигарда. баъдан зану шавҳар ба суд ариза пешниҳод мекунанд барои бекор кардани акти никоҳ ва суд ба онҳо муҳлат метиҳад аз 3 моҳ то 6 моҳ ва дар муҳлати янами 6 моҳ агар дар фикр ақидаи хичон бестанд, баъдан суд ҳалнома мебарорад, акти никоҳи онҳо бекор карда мешавад ва боз даъвои молу мулк кунанд. агар анамун моликияти муштараки зану шавҳара ба даст овардану тақсим кардан, бо дар ин маврид суд қароре мебарорад ва ба воситаи ҳуҷҷати аҳдномаи никоҳ молу мулке ки баъд аз туй ба даст овардагиянд анамун молу мулка баробар тақсим мекунанд. ва боз дар иҷа ҳолате ҳастае ки зану шавҳар ҷудо мешаванду фарзанд доранд, яъне ки баъд аз бекор кардани акти никоҳ
фарзанд чӣ ҳаққу ҳуқуқи худша дорад. Ва як чизи дигара қайд мекунем ки агар зане ки ҳомиладор боша, вақте ки ариза пешниҳод мекунанд барои бекор кардани акти никоҳ, бо қарори суд, бо ҳалномаи суд ҳамон падар тифле ки дар батни ҳамун зан ҳастад то таваллуд шиданаша нигоҳубин мекунад. яъне ки агар ҳамун зан ягон бемор мешавад ё ки ягон доруш дар кор мешавад ё ки ба беморхона бурдан дар кора бо сабаби ҳамун тифл то таваллуд карданаша аз рӯи қонун мард бояд зана нигоҳубин кунад ба хотири фарзандаш. ва баъд аз ӯе ки фарзанд ба дунё меояву вайҳо ҷудо шудагӣ бошанд, дар инҷа суд муқаррар мекунад алимент, яъне ки падар ба фарзанд алимент меситонад. ситонида мешавад алимент аз тарафи падар ба фарзанд. алимент пули қонун муқаррар мекунад вобаста аз музди маоши падар, яъне ки дар як моҳ вай чанд сомоне ки ойлик мегирад, расходҳои ҳамура ҳисоб мекунад суд ва баъдан қисмате аз зиёдатии пулша муқаррар мекунад барои ситонидани алимент. ва боз як саволи дигар ба миён меояд ки агар зиёда аз 3-4 фарзанд дошта боша чӣ? ва агар зиёда аз 3-4 фарзандам дошта боша, қонун муқаррар кардагӣ барои ҳар як фарзандаш алоҳида бояд алимент пардохт кунад. ва инҷа боз як саволи дигар ба миён меояд. баъд аз ҷудо шудан агар ки фарзанд дошта боша, оё зан маскун карда метавонад худша ё ки не? албатта мутобиқи қонун бо тариқи ҳалномаи суд, вақте ки зану шавҳар ҷудо мешаванду фарзанд доранд ва шавҳар ҳамун имкониятеро дорад ки ба хонаву дар таъмин кунад ана ҳамун занша, яъне маскун бикунад. агар ҳамин имконията дошта бошад, дар ин ҳолат зан ариза пешниҳод мекунад бо тариқи ҳалномаи суд худша ба яке аз хонаҳои шавҳараш маскун мекунад. ва як чизи дигара ногуфта намонем ки маскуният кардан танҳо ба хотири фарзанд аст. агар ҳолатҳое ки зан шавҳар ҷудо шаванд фарзанд надошта бошанд, дар ин ҳолат қонун маскун намекунад зана. вақте ки фарзанд доранд, дар ин ҳолат маскун кардан мумкин аст. ва маскуният кардан танҳо ба хотири фарзанд аст. агар ки фарзанд набоша, ҳаққу ҳуқуқ надорад зан барои ариза навистан барои маскун кардан. ва бисёри нафарон, бисёре аз мову шумо вақте ки оиладор мешавем, дар хонаи падару модарамон зиндагӣ мекунем, яъне ки дар ҳавлӣ ё ки дар анамун этажое ки хонаҳои сексия, умуман дар хонаҳои падару модарамон зиндагӣ мекунем. баъд аз инҷа бояд саволи дигар ба миён меояд ки вақте дар хонаи падару модарат зиндагӣ мекунӣ, аз оила ҷудо мешавӣ ва фарзанд дорӣ ва ба номи худат ҳичи надорӣ, ту дар куҷо ӯвора маскун мекунӣ? дар ин ҳолат вақте ки зан ба суд ариза менависа, судя уҳдадорад ки биёя ҳамун хонае ки шумо истиқомат мекунед, яъне хонаи падару модари аслии худтон бошад, хонаи бародар, хола, ама ё не, хонаи падару модар бошад. дар ин ҳолат суд уҳдадорад ки биёя ҳамун хонаро аз назар бигзаронад ва дар ҳамун хона яке аз хонаҳо агар холӣ боша, як утоқе холӣ боша ё як замине камтараш холӣ боша, дар ин ҳолат зан ҳуқуқ дорад ана ҳамун қадар миқдоре ки суд муайян мекунад, муқаррар мекунад, замина бигира ӯ маскун кунад худша. ё агар 10 дар хона дошта бошед, дар ҳамун ҳавлитон шумо 2 дар 3 дар ҳамун хона холӣ боша, ана ҳамун зан ҳақ дорад биёяд дар яке аз хонаҳош дар онҷа худша маскун кунад. боз як чизи дигара ба шумо хотиррасон мекунем бародаро ки маскуният кардан танҳо ба хотири фарзанд аст. шахсое ки агар бе фарзанд ҷудо мешаванд ва ё ҳаққу ҳуқуқи даъвои маскуният кардан надоранд, онҳо танҳо барои молу мулки муштараки зану шавҳар даъво мекунанд, молу мулки ба даст овардашона тақсим мекунанд. инҷа боз як чизи дигара қайд кардан мумкин аст ки падар ба фарзанд то чанд солагира бояд алимент пулӣ биспорад. яъне мутобиқи қонуни кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, падар то синни 18 солагии фарзанда бояд аз рӯи қонун алимент пардохт кунад ва аз 18 сола гузаштанам алимент пардохт карданам иҷада мумкин аст, леки ҳолат дорад. дар ҳолате ки фарзанд 18 сола мешавад, мактаба яъне мактаби миёнаро буд мекунаву дохил ба донишгоҳ мешавад, падар уҳда дорад то буд кардани донишгоҳ ҳам ба вай алимент пулӣ пардохт кунад ва таъмин кунад ана ҳамун чизи чорае ки ба фарзанд мақсад дар кора лозима, яъне ки то донишгоҳа буд карданаш 22 сола мешавад ва ё 23 сола мешавад, то анами ҳолата алимент пардохт карданаш
мақсад уҳдадорӣ ба калаи падаре. Дар ҳолате ки агар писар дохил шавад ва агар дар ҳолате ки дар ягон ҷо таҳсил накунад баъди хатми мактаби миёна то синни 18 солагира мутобиқи қонун бояд падар алимент биспорад. боз як чизи дигара қайд кардан мумкин аст бародарои азиз ки дар кодекси оила алимент на танҳо аз ҷониби падар ба фарзанд омадагӣ аст. умуман алимент дар қонун танҳо аз ҷониби падар ба фарзанд нест. алимент ситонида мешавад аз ҷониби бобо ва биби ба ана ҳамун набераи худ, ё алимент ситонида мешавад аз ҷониби фарзанд ба падар модари худ, алимент ситонида мешавад аз ҷониби модар ба фарзанд. алимент танҳо ира дар назар надорад ки падар бояд ба фарзанд пул бития ва и алимент ҳисоб шавад. ҳолатҳое ҳастае ки фарзанд ба падари худаш алимент меспорад, ҳолатҳое ҳастае ки биби ва бобо аз ба ҷои анаму падараш ба аму фарзанд алимент меспоранд. ба ҳамин хотир ҳар як ҷиҳати нозикиҳоро бояд донистан дар кораи ба назар гирифтан дар кораи. як чизи дигар ҳам қайд кардан мумкин аст ки нафароне ки агар загс кардагӣ нестанд, яъне зану шавҳар загс кардагӣ нестану аз ҳамдигар ҷудо мешаванд, баъдан мисол соҳиби фарзанд ҳастанд ва зан ҳаққу ҳуқуқ талаб мекунад барои маскун кардан. иҷода савол ба миён меояд аз ҷониби мард ки чандин нафаро қайд кардагианд, оё мо загс надорем, дар ин ҳолат зан ҳуқуқ дорад ки барои маскуният кардан даъво кунад ё ки барои алимент. бародарои азиз, дар иҷа шумо алиментеро ки меспорен вай барои фарзанди шумо аст, яъне ки зан дар иҷа ягон дахолат надорад, на дар алимент на дар маскуният кардан. алиментеро ки шумо бе загс ҳам меспорен вай барои фарзанди шумо ва агарам ки маскунам кунен вай ба хотири фарзанд қонун муқаррар мекунад ки маскуният карда шавад. боз қайд мекунем ки зан агар фарзанд надошта боша, анаму шавҳар бо занаш фарзанд доштагӣ набошанд, қонун ягон хел муқаррар намекунад барои маскун кардани зан. маскун шидан танҳо ба хотири фарзанде. фарзанд бо ҳамроҳи модараш меояд дар онҷо маскуният мекунад. инак тамошобинони азиз, ҳамин буд барномаи имрӯзаи мо дар мавзӯи оила, яъне дар кодекси оила чизе ки дохил мешид, оиди зану шавҳар, оиди фарзанд, мо ҳамаша ба шумо якбора фаҳмондем, чунки бисёре аз нафарон саволҳое ки пешниҳод мекарданд дар ҳамин мавзӯъ мутобиқат мекард. ба ҳамин хотир мо махсус ҳамин мавзӯъро интихоб кардем ки якбора ба ҳамаи саволҳошон ҷавоб бигиранд тамошобино. дар охири барнома гуфтанем дар канали Юристиҷ ҳатман обуна шуданро фаромӯш намекунем ва ягон саволи дигар бошад дар инстаграми ман саволтона пешкаш кунед. худованд мо шуморо нигаҳбон бошад.